ассалому алайкум дӯстон ва тамошобини сомонаи рахштеҷ. Дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роҳӣ кардан, ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, марамат сурат маълумотча дар WhatsApp имо экранмада рӯй кунем ва дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза мо хона қабул кардем аз территорияи шаҳри Ваҳдат, аз территорияи Ёвон, аз территорияи Файзобод, аз территорияи Душанбе, шаҳри Бухта, аз территорияи Нуррудакӣ ҳастем, ҳастаи заминҳои фурӯшӣ бо нархи арзон аз территорияи шаҳри Ваҳдат, ҳастаи квартираҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз сехонага, духонага, якхонага ҳастем ва ҳастаи аз территорияи шаҳри Бухта квартира ҳастаи аз территорияи шаҳри Ҳисор ҳастем, аз территорияи шаҳри Ваҳдат ва аз дигар тарафҳо ҳастаем. ҳам замини арзон ҳастаем, ҳам хонаи арзон ҳастаем, ҳам квартираи арзон ҳастаем ва дигар чизое ки мо дар ин реклама қабул кардем ва пешкаши шумо мекунем. Кадоми шумо дам ягон хона, замин, квартира, ягон маҳсулот, ягон аппарат, чизе ки барои реклама кардан бошад, барои фурӯхтан, марамат сурат маълумот дар рақамҳои болобуда рӯй кунем, 20 реклама мекунем ва курси имрӯза бошад 121 сомон. Дӯстони азиз, мо бошад навори имрӯза расад мегӯем то хеш тамошо кунем, марамат рафтем. мегзарем ба аввалини хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки срочнаи бо нархи арзон. хона қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, дар деҳаи Дӯстмурод Алӣ. Дӯстони азиз, кадоме ки медонад Дӯстмурод Алӣ, ҳоле ки сароянда будан офис ноҳияи Файзобода ҷои беҳтарин даем. 7 сотиқ замин маҳсулат дорад ки обшим 6 дар хона дорад. 7 сотиқ ҳастае 6 дар хона кардага, ки хонаҳо нимуш тайёре, дигарош шкатор монтаж кардага ва бо гӯшти пухтае. дӯстони азиз, об свет дорад, кухни баня дуруш даем. дар пеши хона масҷиди калони, яъне ҷумъахонӣ ҳастае, мағоза ҳастае, банк ҳастае, мактаб наздикае, коллеҷ. ҳуҷҷатҳои хона 100%. гирдванашта одамо зиндагӣ доранд. вариантҳои алиша ҳастае ба ягон квартира, ки дар райони Файзобод дӯстони азиз бошад, ё ки мақсад ки ё ки мақсад ки духонагам хеле чӣ дар территорияи шаҳри Ваҳдат ё ки тарафҳои Душанбе да бошад алиш мекунанд. алиши ба квартира дар райони Файзобод дӯстони азиз бошад алиш мекунанд, бяне ки ба квартираи Файзобод район набошад мекунанд ва ё ки дӯстони азиз мақсад ки сехонага, духонага аз территорияи Душанбе ки Ваҳдат бошад мегӯяд, ҳамин хел вариант пешкаш кунанд. ва сумаки дастрошна бо нархи 210 000 сомонӣ ҳастае, боз муомила дорад. сумаки нархи хона 210 000 сомон ҳастае, боз муомила дорад. якумаш рақамҳои мегафон дасти ахираш 58 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои тисел ахираш 1920, инаш ҳам кор мекунад, инаш да WhatsApp дорад. 24 садем рақамҳои 1920 кор мекунад ва рақамҳош боз WhatsApp дорад. ноҳияи Файзобод, деҳаи Дӯстмурод Алӣ. дӯстони азиз, мактаб, мағоза, ҳама чӣ наздикӣ шуда, ҷои беҳтарин. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, агар ягон саволои зиёдтӣ боша, агар фаҳмида шумо занг занем, ба шумо фаҳмода метавонам ва арзонам мекунад. алиш ба квартира Аи Файзобод аз сумаки 210 муомила дорад, марамат занг занем. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ аз Душанбе пеши циркда. бисёр шумо хоҳиш кардем. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар пеши цирк, дӯстони азиз, пеши чорраҳаи Якачинорда. дӯстони азиз, духонага ҳастаи айни ҳол, ки метавонед ки сехонага ки ё ки дигар хелам ки мешавад. духонагаи айни ҳол мақсад ки дар 16 ошона қарор дорад, доми 16 ошона ҳастае ки 73 квадрати метрае. лифтои замонавӣ дорад. духонага, сехонага, чорхонага метавонед дар 16 ошона 73 квадрат ва доми 16 ошона ҳастае ки ҳамаш замонавие. дӯстони азиз, мақсад ки нархи як квадраташ $490. дӯстони азиз, боз мегӯяд хай агар хайдор боша мегӯяд муомила мекунем. нархи як квадраташ $490 ҳастае, боз муомила дорад, ҳамагӣ 73 квадратае. хоб, дӯстони азиз, мақсад ки дар поёнош мақсад супермаркет ҳастае, мисол мағоза, аптека, ҳама чизи лозимӣ ҳастае ва доми замонавия, мисол ки лифтои замонавӣ ҳар гуна дорад. инчунин ҳуҷҷатош 100%, яъне хеле шартномавӣ дорад. дӯстони азиз, наздашда цирка, дӯстони азиз, мақсад хоб се намуд треза дорад, дӯстон, сета треза дорад, мега калон хой обшим ҳамаш замонавӣ ҳастае. хоб, хай мақсад ки бо дидеси хто перегородка бо ҷош ки маъқулае бо хтон бадилтон мекунед, дар трезаҳош часпондагӣ ҳастае, фақат ранг бо дигар короша хтон мекунем. нархи як квадраташ $490, боз муомила дорад, яъне хай хтон ҳисоб кунед. ҷои беҳтарина замонавие дар комментария хоҳиш кардем. марамат рақамош ҳастае, 24 соат кор мекунад, занг занед.
мегзарем ба сеюм замини фурӯшӣ. Замини назди ҳавлига аст дӯстон ки бо нархи арзон срочна замин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Даштибел. дӯстони азиз, аз ду тарафаш роҳ дорад, яъне ки байни қишлоқ байни дашти беди Калон ва дашти беди Майда дӯстони азиз, ҷои беҳтарина гирдванаш одамо зиндагӣ доранд. шаҳри Ваҳдат, деҳаи Даштибел, дӯстони азиз, ду тарафаш роҳи Калон. 20 сотиқ замин дӯстони азиз замин дорад ки 20 сотиқай 5 сотиқаш замини ҳавлига аст ва 15 сотиқи дигараш замини хоҷагӣ ёрирасон дӯстони азиз аст. Документош мегӯяд 100% дӯстони азиз мактаб, мағоза, масҷид дар наздикиш аз боло аз поёни замин роҳ аст, ҳам аз боло аст, ҳам аз поён, яъне ки деҳаи Даштибежи Майда калонда дохил мешавад, бо байниш ҷои хубай мегӯяд зур аст. Магазин, пагазин, мактаб, масҷид аст наздикиш да. об дорад дӯстони азиз, свеча мегзорем, мақсад ки дар инҷа метавонем ба дилтон хона кунем. ҳуҷҷат дорад. Дастрошна мегӯяд фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 65 000 сомонӣ ки боз ягон сум муомила дорад. нархи 65 000 сомон аст, боз муомила дорад. 5 сотиқаш замини ҳавлига аст дӯстони азиз ва 15 сотиқаш замини хоҷагӣ ёрирасон аст. якумаш рақамҳои мегафон дастӣ 9005 кор мекунад дӯстони азиз 24 соат ва дуюмаш рақамҳои растия ахираш 7518 инаш дар WhatsApp дорад. Опшн яташ кор мекунад, диюмаш дар WhatsApp аст. Опшн мумкин ҳар даш кор кунад. Оиди замин шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволои зиёдӣ бошад, агар срочно марама занг занед, ҳамашро ба шумо фаҳмода медиҳад ва арзон мекунад. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар пеши бозори Кушониён гуфтагӣ аст соҳибшон. яъне ки дӯстони азиз об светам дорад, доим мега рӯ павраи бозори Кушониён мега хона ҷои беҳтарин да. ҳамагӣ 1 сотиқ замин масоҳат дорад ки ду хона кардагӣ аст ки калидор ошхона барния коҳи азиз дорад. ҳуҷҷатҳои хона 100% хона ремонт дорад ва дастрош нафурӯхта мешавад бо нархи 210 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила дорад. шаҳри Душанбе дӯстони азиз, бозори Кушониён 1 сотиқ замин ду дар хона аст, нархи 210 000 сомон аст, боз муомила дорад. оиди хона шумо ягон маълумот хоҳед, агар саволои зиёдӣ бошад, агар фаҳмидед рақамош аст мегафон занг занед, маълумоти пурраша гирен. ва кадоме ки боз мегӯем хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ, квартира, мошин, ягон техника компания, ягон магазин, ягон оҳан, ягон мевагӣ, ягон мақсад чизе ки барои реклама кардан бошад дӯстони азиз, марамат рақамҳои мо барои реклама кардан 885 12 25 WhatsApp, имо, Telegram дӯстон дорад. чизе ки барои фурӯшӣ бошад дар рақами боло буда роҳи реклама мекунем. ва лайкҳоро фаромош накунед, навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст ки хонаи дуошона қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки, Ленинская, Истиқлол 14. пеши птицафабрика дӯстони азиз, маршрут мега дорад. 6 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кӯхтазоди дӯстони азиз дорад. хоб дар якумошад дӯстони азиз калидори калон дорад дӯстони азиз, ду хонаи мақсад ки тақсим кардагӣ аст, ду хона дар боло, ду хона дар поён аст. хоб хонаҳо хай ҳамашонаю баъзеҳош ремонт кардагӣ барои зиндагитон айни ҳол мешавад. хоб хона мега дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 385 000 сомонӣ ки боз мегӯяд муомила ва савдо дӯстони азиз дорад. ва инчунин подвала қатиш дорад, проектҳои нав карда дӯстони азиз 385 000 сомонӣ нархи хона аст, бо муомила дорад. оиди хона агар шумо ягон маълумот хоҳед, агар ягон саволои зиёдӣ бошад, агар промои рақамҳои мегафон шумо кор мекунад, метавонед ки занг занед WhatsApp аст, промои рақами холӣ аст. мехаред марамат занг занед. ва як чиз дигар нагуфта намонад ки кадоми шумо дар ҳамин навори мо агар наёфтед хонаи маҳқулитона, ки мисол замин харин, квартира харин, хона харин наёфта бошед, агар маҳқулитона дар ҳамин комментария нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин, квартира ки дар кор аст, мо дар видеои оянда аз фурӯшондаҳо кӯшиш мекунем ки ба шумо ҷудо танҳо дар комментария нависем. мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шомансур дар дӯстони азиз колхози Россия гуфтагӣ аст, кӯчаи Деҳқонобод, якум ноҳияи Шомансур дӯстони азиз, ҳамин хел соҳибшон наистад. ҳаволи дача дар колхози Россия, участкаи Меҳнатобод, Деҳқонобод дӯстони азиз узри зиёд ва ноҳияи Шомансур 1. заминашон 3 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ аст ки ҳоҷатхона, ошхона, баня, кӯхни дӯстони азиз ва обсвет гирдаш маҳкам. хоб хонаҳо ремонт дорад, хай ҳавлиш майда ки нархаш мегӯяд 230 000 сомонӣ аст. бо дар ҷои мисол
шо маҳсул ки қарор дорад, бо метавонед ки маълумотои аниқша гирен. 290,000 сомона аст, хай хонаҳо ремонт дошта, бо метавонед ки маълумотои пурраша аз рақамҳои поёмда тисела гирен. Фақат барои одамони харидор беҳуда нораҳат накунед. Ака арзон меша намеша, инаша бо тариқи телефон худатон фаҳмида мегирен. дӯстони аз мо барои шумо меҳнат мекунем. Чӣ хона ки ба шумо лозима пешкаш мекунед, шумо ялайкира дариқ надорад. Ялайк бепула занен барои видео паҳн шава, одамони хонахар соҳиби хона шаванд. ва боз ҳам мегӯям дӯстони аз кадомто ки мисол хонахаре нависе пешкаш мекунем ва кадомто ки рекламака ки бошед мармаз сурат маълумот дар WhatsApp рӯй реклама мемонем. мегзарем ба ҳафтум хонаи фурӯшӣ. боз як хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига ҳастае ки сирошуна бо нархи арзон хона қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. дар деҳаи Истиқлол гуфтага ҳастае. соҳибшон 6 сотиқ замин ҳастае ки 3 дар хона кардага ҳастае. поёнда ҳоҷатхона, ошхона, байният сонад, кухни ҳам хеле чизои лозимӣ дорад. гирди хона полни худ маҳкам, дарахтони мевадиҳанда дорад, об суед мега дорад. дӯстони азиз, документош мега 100% аст ва агар мошинам боша мега аз соли 2014 боло мега алишам мешавад. хона дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Истиқлол. дӯстони азиз, ремонтош замонави аст. дӯстони азиз, ҳамаи шароитош муҳайё аст. об суед, дарахтони мевадиҳанда, хай ошхона, байният, кухни ҳама чӣ дорад. хона мега дастросшуна фурӯхта мешавад бо нархи ҳамагӣ 290,000 сомонӣ ки боз муомила дорад. ина бардорӣ буданд ки аз территорияи мақсад ки Истиқлол хона гуфта буданд заказ карда буданд. ина баъри шумо хонаи арзон, ҳама шароитош муҳайё, марама занг занед, маълумотои пурраша гирен. хоҳиш ки лайк бепул, як даст тунам хеле расонем, ҳами лайк азанем ки навори мо паҳн шавад. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлиги ҳастае. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, дар деҳаи Сомон. ай даврӯзаи душанбе мега то хона мега ҳамагӣ 5 километр мега роҳ аст, яъне ки наздик ба Душанбе. 6 сотиқ замин маҳсулат дорад ки 3 дар хона кардага аста ки хона бо ғӯшти пухта. дӯстон, гирди ванашта одамо зиндагӣ доранд. подвал мега дорад. дӯстони азиз, документош мега 100% астае. 3 дар хона астае. ҳоҷатхона, ошхона, банияш кати ҳамхе проект кардага астае. вақти бания ҳам хе чӯш кати нархаш ҳамагӣ 160,000 сомонӣ астае. боз қатиқчон муомила мекунем. нархи хона 160 боз муомила дорад. барамои рақамҳои мегафони соҳибшуна дӯстони азиз, кадомто ки мехаред, ягон савол, ягон маълумоти иловагӣ боша, агар шумо занг занем ба шумо фаҳмонда метиҳам ва арзон мекунанд. бозам мегӯем кадоме ки мисол хона, замин, квартира, мошин, чизе ки барои фурӯхтан боша, маромат рақамҳои мо боло да 20 аст. WhatsApp кор мекунед, роҳӣ кунед. кадоме ки мисол хонахаре, заминхаре, квартирахаре дар комментари нависед ки аз куҷо дар кор аст, мо пешкаш мекунем. ва лайкҳо аз шумо, видеои нав аз тарафи мо. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар Тецда лаби роҳда. бо хай маълумоти пурраша мегирем. духонага квартира астае ки дар 5 ошона қарор дорад, 60 квадрати метре. бо об суед таъмин астае. ҳоҷатхона, ошхона, бания, кухни, сонат, термис ва ремонтҳои замонави. маълумотҳои бештар мегӯяд тариқи телефон. хона мегӯяд бо ҳамаи таҷҳизотҳои рӯзгори зиндагӣ фурӯхта мешавад. нархи квартира мегӯяд 350,000 сомонӣ астае. боз муомилаша хитон қатъи соҳибшон мекунем. ина рақамҳои мегафони соҳибшона. шаҳри Бухтар, дар Тецда. дӯстони азиз, гиҷошта бо хай хитон ани қадам мегирен. духонага 5 ошона, 60 квадрате. ва нагуфтем ки мисол домои советска ё ки замонавия, ишам бо хай хитон ани қадам мегирем ва дигар маълумоти пурраш тариқи телефон. хоб дӯстони азиз, навора то охираш тамошо мекунем, дастгиритона фаромӯш намекунем. агар ки ягон гапи дилиш гуфта бошем, узр барои мо муҳиме ки видеои мо лайк гирава, мисол ки паҳн шава, ки одамо мисол ки соҳиби як хона шаванд. кадомто ки бо мегӯям мисол хона, замин ки дар кор аст, нависед, мо кӯшиш мекунем дар видеои оянда пешкаш кунем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ навбатӣ астае. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар бозорчаи Гулистонда. духонага квартира астае ки дар дуюм ошона қарор дорад, 60 квадрати метре. бо об суед таъмин астае. ҳоҷатхона, ошхона, баният, суназ, кухни, термис дорад. ҷои хуба мега сирочна мега фурӯхта мешавад. дом мега тайёр дӯстон аст, фақат ки ремонти хуб кардагӣ астае. кухни, гарнитур, термис, стирални, машина. дом худаш мегӯяд 6 ошона астае. дар дуюмаш қарор дорад. нархаш мегӯяд 375,000 сомонӣ астае. боз мегӯяд муомила савдо дорад. 375 нархи квартира бо муомила дорад.
оиди квартира шумо ягон маълумот хоҳед, агар ягон саволои зиёдӣ агар хоҳед, агар шумо фаҳмидан, прамои рақамои мегафони ҳисобитон нами рақамои 87 кор мекунад, метавонед ки занг занед маълумотҳои пурраша гиред ва лайкҳо разанед, навори моро то охираш тамошо кунед. мегзарем ба 11 квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 46 микрорайон. Духонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошона қарор дорад, 38 квадрати метрае. дӯстони азиз, духонага дар сеюм ошонае, доми 4 ошона ҳастае, мақсад ки доми абшижит мега, дӯстони азиз, буд мега бо обшижит, буд мега ҳозир мега шахсӣ шидаги ҳастае. документош мега 100% сонад пеши бозорчаи 46 та назди бозорчаи 46 мега квартира қарор дорад. ремонтои хубае бо шароитҳои зиндагӣ. нархи квартира мега 350 000 сомон аст, мега боз мега муомила дорад ва ҳуҷратҳои квартира мега 100% 350 боз муомила дорад. оиди квартира шумо ягон маълумот, ягон саволои зиёдӣ боша, агар фаҳмидан шумо занг занед, ба шумо ҳамаша фаҳмонда метавад ва арзонам мекунанд. кадоме ки хона, замин, квартира бошад, на дар рақамо болобуда рӯи кунед, кам мекунем. кадоме ки мисол хона харасед, нависа пешкаш мегирем. ин буд навори музаи мо то видеои оянда.